дар давраҳои ҳиҷрат дар Афғонистон дар кампи Хонаобод як қисмати муҳоҷири Тоҷикистон ҷойгир шидагӣ буданд. дар ҳамун кампи Хонаобод дар онҷа роҳбари тақсимоти хурду хӯроку ва дигар чизое ки аз давлатҳои барои кӯмак барои муҳоҷирон меоварданд, Мулло Қаландар ҳамунҷа масъул буд, намояндаи бигем ҳизби исломӣ дар ҳамун кампи Хонаобод. ва мо якчанд бор ҳамун муҳоҷироро хабар гирифтем ва дар вақти бо онҳо вохӯрдан онҳо арз карданд ки ҳамин Мулло Қаландар чизоеро ки барои кӯмаки мардум меоранд онҳо мегиранд ва пурра ба дасти ҳамун муҳоҷирон намерасанд. ва Мулло Қаландарро мо даъват кардем бо ӯ, ҳатто одамое ки кадом рӯзе ҳезми барои алови мардум будааст, бурда фурӯхта будааст, қапида бестанаш, ҳамун одаморо даъват кардем бо ӯ дар ин масъала ки мардуми муҳоҷирро ҳақшона нагиранд ё надузданд ё нафурӯшанд.